Ассалому алейкум дӯстон. Биёед ӯз мебинем подборка аз ялкҳои охили мора чӣ хеле ки ма дар группҳо партӣ фадум агар дидаста бошед. Ӯз мо камтар мефаҳмонтон ки чӣ хеле мо хез ялкҳоро меёвем ва позитсияҳое мекушоем ки бигем 10 ба 1, 15 ба 1 ва последний ина ӯз мо нишон метиҳем рекорди ма 35 ба 1 позитсия ки последний кушодаги будам. Ва ма фикр мекунам ки хеле позитсия более рискованиянд агар шумо определённый закономерность история дар инак надонед хубш ки хеле зиёдкор накушоед. Биёед ӯз ма подробно нишон метиҳам ай группаи сигналҳо ки мо сигналҳоро додаги будем ва баъдан ма нишон метиҳам ки чӣ хеле мо ҳам хеле позитсияҳои бигем калон яхтон аҳамият битем. Ма 35 ба 1 ай ҳамиҷа бигем ки профит гирифтам. Яъне ки 35 ба 1 чие? Агар ки стоп-лосс шумо дар уровни $10 бошад, яъне ки 35 баробар take profit шумо зиёд аст. $350 шумо дар ҳолате ки $10 риск мекунед, прибил мекунед. И дар шумо ягон бинар опсион, пакет опшн и ягон казино нест баробаро. И чиста трейдинги настоящий, барои ки мо дар инҷа риск менеҷмент дорем, управление капитал дорем. Агар ки шумо ҳамин надонед, мо шумо як ки тавсия наметиҳем бинар опшн, пакет опшн дига вообще чизо трейдинг нестанд. Касое ки шуморо мегӯянд трейдинга дурӯғ мегӯянд. Так что нигоҳ кунед ки на самом деле трейдинги настоящий чие ва чӣ хеле мо инам хеле зиёдкои калон мекунем. Ҳозир нишон метиҳем и бародаро стратегия ҳаста ки стратегияро нав як десем мошид кор кардастем, стратегия про трейдинга на самом деле фарқ мекунад ай любой закономерности рынок. Агар ки шумо бигӯед ки смартмани, ман мегӯям ки ай смартмани лучше, барои ки ман смартманиро изучат кардагам. Агар технический анализ бигӯед, технический анализ фарқ мекунад и дига ай. На самом деле дар технический анализ дар смартмани дар дига концепсион мо хеле прибыл гирифтан наметонистем. Лично ма худам наметонистем хеле зиёдкор карда позитсияи калон. Дар ҳолате ки стоп-лосс шумо гарини фарқ мекунад ай take profit-он. Биёед ӯз ма хубш ай группаи сигналҳо дар шумо нишон метиҳам ки мо ҳамин сигналҳоро на самом деле дода будем ва барои чӣ именно сигналҳоро додаги будем. Нигоҳ кунед бародарина, последний сделкое ки мо додаги будем BNB буд. Хоб айолуни 778 то есть 785 мо лонг додаги будем. Дар ҳолате ки ҳамин зонаро мезгарам мо дайнеши буғум велим позиция мо и монетай сей буд. Ина уровни 3345. Биёед мебинем ӯзи BNB касое ки медонад ина монетай мо айнами уровни 785 боло лонг дода будем. Но ма худам дар дига зона омадагим викуп зонада мо шумо намефаҳмам камтар. Нигоҳ кунед бародаро, сделкаҳои дани момент мо мекунем и айруи уровиноай уровни сопротивления поддержка ида шумо бародаро нестай. Барои чӣ? Барои ки то есть агар сопротивление поддержка бигем шумо хато намекунед, но из закономерностей ча дорад инак. И просто мо нигоҳ намекунем ки сопротивление омад зад и кард у кард бихаре нахаре не бародаро. И определённый закономерность дорад ки мо дани момент дар сои офлайн бачаҳоро ёд додагем. Уже сделка кеста дар коша ма обзор мекунам барои чӣ офлайн ки чӣ хел уже ёфтагианд фаҳмидаста кор кестанд. Хоб шумо уровень дорем. Дар ҳолате ки мо инам хел уровень дорем, уровень бояд ҳам хел бақуввати боша ки расиш дошта боша. Ҳамин уровень ҳастанд ки дар мо мегӯем ки мо баъди ҳамиё либо сделка мекунем. Дар ду случай мо сделка мекунем либо дар пробои зона, либо дар ложный пробой. Либо дар пробой сделка мекунем, либо дар ложный пробой мо наоборот сделка мекунем дар поёнравӣ. То есть дар поёнравӣ не ай поён дар ложный болоравӣ намекунем. Барои касе ки медонад мо дар поёнравӣ сделка намекунем шорт позиция. Мо инам хеле ложный метода сделка мекунем. Дар се случай аст определённый закономерностиро агар ки шумо бидонед, шумо метавонед ки уровиноро биёбед ва хитон сделка кунед. Чӣ хеле ки ман нишон додам, ина нигоҳ кунед бародаро. Агар ки уровень мо ёфтагем, уровень на самом деле уровень бақувватае. Касое ки сделка мекарданд, просто стоп-лосс хай как бы ман рӯза мефаҳмам чӣ стоп-лосс мемонед. Хоб шумо определённый стоп-лосс мемонед. Хоб take profit-она шумо метавонистед ки дар первый уровень хотя бы агар ки мемондед, мисол стоп-лосси агар ки ман мемондам, мисол 10-12% стоп-лосс мемондам. Ман дар шумо мегӯям ки ҷуда стоп-лосс мемонед. В общем 10-12 ба як ман инам хеле позиция чисти мегирифтам. Ина ак нигоҳ кунед, як позиция ки уже дар группаи сигналҳои намо короче числа 26 додем, уже бигӯем ки 27 гузашта. Течение як рӯз, хоб ина 27 уже позицияро гирифтем. Амма дар ин позиция ай викуп зона позиция кушодагим, ина хатон нигоҳ кунед, стоп-лосс ҷуда мондагим, инам ҷада ман позиция кушодагим, хоб стоп-лосс намак ҷуда мондагим ва позиция ман инам хеле бад. Ҳозир мо дар шумо нишон метиҳем 36
ба 1 яъне 35 ба 1 точнее ма 35 ба 1 маҳкам кардагим ҳамин позитсияро, яъне ки агар ки ма стоп-лосс $10 монам, ма $350 плюс мешавам. Дигар позитсия ки мо гуфтем ин группаи сигналу и баробар монетаи сейбд давлини 33.45 баъди ҳамин пробои ҳамин зона мо лонг додаги будем. Яке биёем рӯз мебинем. Так монета давлини 33.45 ин ҳамин уровень буд. Хоб мо уровень ёфтагем, уровень бақувват. Хоб дани зонада нигоҳ кунем. Дар ҳолате ки мо яда бор бигем ки ложни пробой кардагем, баъдан болора мешиягия. Агар ки шумо ин ҳамин позитсияда медаромадаин стоп-лосси хай бошам стоп-лосс намемондаин. Стоп-лосса инам хари первый уровень дигари муқати 7 ба 1, 8 ба 1, даже агар ки правильно метавонистед стоп-лосс намонда 10 ба 1 шумо чисти прибыль бигиред. Ма ин позитсияро худам честно гирифтагӣ набудам. Наомада и даромадагӣ будам, дигар позитсияшам гирифтагӣ будам. Хоб в общем баъдан сигнали ки буд и дар муддат серияи плюс мо монети догира додагӣ будем дар уровни 23.99, ну бигем 24. Баъди уровень пробой лонг додагем. Нигоҳ кунед, монетаи Dogecoin хоб 24 да, 24 хоб ин ҳамин уровень да, аз ин мекашмаш. Анами уровень да, бародарам мо лонг додагем монетара. Хоб, монета нигоҳ кунед ки ҳарчанде ки так возьма числаша бинам правильно 27, так где-то 27, инака 27 ма мо мебинем. Где-то ин ҳамин зонода мо сигнал додагем ки баъди ҳамин лонг мерава и позитсия ки мо дар ям даромадагӣ будем, стоп-лосс қапидагӣ будем, мешава ки чиз бо нигоҳ кунед ки позитсия ма 8 ба 1 ай. Хоб инам хеле позитсия додагӣ будем. Агар ки шумо медаромаден дар зонаи откат баъди сигнали бақувват, шумо метавонистед ки чисти прибыль дар ҷамъ где-то 3-4%, агар ки стоп-лосс намонед где-то 5 ба 1, 4 ба 1 спокойно мегирифтед. Мо дар позитсия инаҷа даромадагӣ будем. Вот нигоҳ кунед дар викуб зона гуфтагӣ будем ки викуб зонада мо даромадагӣ будем ва позитсияи мо где-то 5 ба 1 чисти прибыль гирифтагем. Ина хто метавонед ки бинед. Дигар позитсияҳое ки мо кушодагем дар дигар монета, дани момент позитсияҳое ки мо откритиян, мо маҳкам кардагӣ нестем, ин монетаи нишон метем, монетаи Tonai. Хоб ина як позитсия ки мо даромадагем. Нигоҳ кунед хто бародаро, позитсия 21 ба 1 ай. Хоб инам хари мо мондагем. Зонаи даромад, стоп-лосс, идеальный точка вход. Барои кора бародаро такрор накунед ки метавонед ки стоп-лосс бихапен. Агар шумо закономеренствои рынка надонед правильно, шумо спокойно метавонед ки стоп-лосс бихапен. Акай бачаҳои группае ки дар офлайн партифтагиан, ӯзима да шумо нишон метиҳам, дар монета даромадагиай позитсия. Ина нигоҳ кунед. Так. Ина ҳамин монетае ки ӯзима нишон додистам тон, но ай болои викуб зона даромадагиай. Яъне ки ай болои пробой ай наҷа даромадагиай позитсияда где-то. Инам ҷа даромадагиай. Хоб, идеальный точка вход кардагиай ирам, инам ҷа даромадагиай позитсия. Нигоҳ кунед ки уже ичи нагирифта бошад, 10 ба 1 позитсия гирифтагиай. Яъне ки $10 агар ки рискагӣ бошад, уже $100 прибыль кардагиай. Дар ҳолате ки риск менеҷменташ 10 ба 1 бошад. Хоб, вот дигар позитсия ки мо кушодагем, хоб монетаи CRV буд, ида мо стоп қапидем. Нигоҳ кунед ки ма баша нишон метим стопро қатъитаи камонно позитсия мо нигоҳ кунед чӣ буд. Идеальный зона буд. Хоб позитсияам 10 ба 1 буд почти. Стоп-лосс қабидем ич кора мекард. Дар ҳолате ки шумо ай 10 позитсия, хотя би 2 позитсиятон бизгара, шумо 10 ба 1 бошон агар шумо $100 плюсен, а 8 ай назгаштаги шумо $80 минус мешед. Яъне ки шумо в общем комиссионш қатъ бигирем плюс $100 мешед. Дар ҳолате 2 позитсиятон бизгара. Ва агар ки средний 5-6 ба 1 афбак бигирем, минимум средний аймо дани момент 6, где-то 5-6 позициону гузаштаистед спокойно. Яъне ки шумо метавонед ки плюс 50-60% ай депозит кунед свободно. Вот касе ки мефаҳма трейдинга, мефаҳма сделкакшоига, в общем ина позитсияи мо дар ин момент ҳама даромадагим дани момент. Хоб, иам позитсия 8 ба 1 ина нигоҳ кунед хто. Чихе ма момента ёфтагем уровни бақувват инами уровня хоб ёфтагем баъди пробой мо то есть баъди ретести зона сделка кардагем ва ина результатош дар ин момент. Агар ки ҳозир ма маҳкамш кунам, агар ки ҳозир маҳкам кунам, ма где-то 5 ба 1, 4 ба 1 сделка мегирам.
То есть чистой прибыли мегирем. Но ма махкам намеким даний момент. Ина позиция дига ки последний ки мон ромодаги будем. То есть бачаҳо шогирдод ромодаги буданд. И да эфилмай, я нигоҳ кунехтон, позиция на ба як қариб 8 аз дахна ба як стоп-лосс идеалия ба ҷо кагай тек да уруни где-то 4000, может бачо где-то 4000 рамондаги бошад, ма камтар калонтар. В общем, инам хеле зелкора миёвем, позициора зелка мекунем ва прибылои бигем ки калон мекунем, мо дар группаи насинаво ҳамаша мепартоем дар инҷа бачаҳо результатошон даже ин аст зелкое ки кардагиян ина моментҳо гузаштагиян ина моментҳои бачаҳои офлайн результатошона партифта истанд хичон. Хоб дестен ина 16 ба 1 позиция ки гирифтагия иҷода поле навистагия ки барои чӣ ҳамин зелкада даромадагия ина позиция рахтон нигоҳ кунем и ай бачаҳое ки уже офлайн аҷа пеш ай ҳамун позитсияра даромада ина сигнала додаги буд агар ки аҳамият битен ами ҳамун сигнала ки ай ҳамиҷа ман лонг мегирам ё ки на ина е ба фикрмо ина позитсия ки пеш ай даромаданаш партифтагӣ буд ва баъдан я результати позитсияи партифтагиш. В общем ишхай хидмай я 5 ба 1 гуфтагӣ будем партифтагӣ ина бо ай дига бачаҳо нигоҳ кунем. Позиция 11 ба 1 нагин ки бародаро мақсад ягон ҷои чише мо ҳамин чизоро дар ин момент ёд дода истем дар шогирдомон ина хато нигоҳ кунем. Позициҳои чӣ хеле кушода истанд ҳамаша закана местоша навистагиян менависанд баъдан зелка мекунанд ва бигем ки чотка гирифта истанд шор позиция кунем барои фаҳмидан шор позиция рафтагияй гирифтагияй так. В общем, ҳамин чизора дар ин момент аҳлиёми стратегия кор кардем на самом деле стратегия фарқ мекунад чем любой стратегия ки шумо дар ин момент кор мекунед. Агар шумо стратегияро дар ин момент ёд бигиред зелка кунед шумо дига уровни трейдинга мебуред. Яъне трейдери мешавед ки ай любой трейдер фарқ мекунед. И стратегияро дар ин момент ма медонам ки дар Тоҷикистон ягон кас ҳамин стратегия кор намекунад, стратегияи дасту намекунад. Ва мо дар ин момент ҳамин стратегия ки ёд додастем бачора результатошон нахтон додастем бачаҳои офлайн ози дар ин момент қайбоб шуд тазиёкаи последниш вале мо бишара хатиш сазвол мекунам. Агар ки шумо бихоҳед ки мо хати бачаҳои офлайн хел видеоурок кунем худш гап зана бифаҳмона чӣ хел шуд корош яъне ки чӣ хел зелка кастан на самом деле зелкоша нишон битем дар комментарий бинависед фикротона ки мо бикунем қати ҳамун сазвон ва бачаҳои офлайн қати нишон битем ки чӣ хел зелка кастан бифаҳмона фаҳмишона дар комментарий просто плюс монед ё ки дар комментарий бинависед ки бикунем видео мо на следующий видео қати бачаҳо зелка мекунем разбор зелкои бигем шогирдора ки чӣ хел чанда стопос қабидагиай чанда плюс рафтагиай чӣ қадар мошум баъди уже дарсҳои гузашта ямо нашиди дарсҳоро буд накардагиан ямо нашида дарсҳошона уже ҳамашон ба фикрам ки плюсанд ва зелкошон уже понимание рынокшон ҳастан короче. Вот агар шумо бихоҳед дар комментарий плюс монед ё ки бинависед ки разбор кунед мо разбор мекунем қати шогирдо ки чӣ хел зелкоро мекунанд чӣ хел зелкошон мезгаранд ва мо дар шумо ҳатман видеои дига пешниҳод мекунем. Агар ки видео дар шумо махуш шуда бошад лайка фаромӯш накунед, дар канал обуна шавед ва дар комментарий бинависед фикротона ки мо иди чӣ дарси дига видео кунем.